ман Муҳаббат Зарипова имрӯз бо гурӯҳи дӯстон ҳамкурсон ба ин деҳаи зебоманзари Путхин омадем ва боиси ифтихор аст ки имрӯз дар Тоҷикистон ки аз тарафи ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат солҳои рушди сайёҳӣ эълон карда шуда буданд ва соҳаи сайёҳӣ ҳақиқатан ҳам рушд карда истодааст. Ман бори дуюм аст ки дар ин осоишгоҳ дар осоишгоҳи устод Тоҳирӣ омадам ва хело хурсанд аз он ҳастам ки ҳақиқатан ҳам ҷойҳои беҳтарин ҳақиқатан ҳам он табиати беҳтарине ки Тоҷикистони мо дорад ба фикрам дар ягон ҷо нест ва он гиёҳҳои шифобахше ки дар ин ҷо устод Тоҳирӣ бо он табобат мекунанд ҳақиқатан ҳам ба рӯҳи инсон ва саломатии инсон як фоидаи хело зиёд мебиёрад. Хоб беҳтар мешавад, нафаскашӣ хуб мешавад, ҳавои тоза, обу гулҳо дар ин ҷо, ин сабзаю дарахтонро дида албатта ҳамаи он мондагиҳое ки дар давоми ҳафтаи корӣ шахс мегирад дар ин ҷо ҳамааш яктарафа мешавад ва аз тамоми тамошобинон хоҳиш дорам ки ҳатман ба осоишгоҳи устод Тоҳирӣ биёянд ва аз табобати он истифода баранд.